ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. номи ман Шаҳром. имрӯз 10 декабри соли 2021 1000 рубл 152 сомониву 58 дирам, $100 1129 сомониву 47 дирам. дар имрӯзанавормон 13 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 45 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар канал подписатсия кунед бародаро. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо сурат ба маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо надар куред. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, духонагам бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. соҳибаш мегӯяд ки ремонташ афсонавия, ба ҳама чизу чораш медроӣ, зиндагӣ мекунӣ. тарафи кафе, дар пеши раҳ, дар пушти дом боғи калон, центрам бигем мешавад. ҷои тенҷ мегӯяд соҳибаш, сеюм этаж. хона документошда 50 квадратай, 24 соат занг занен, телефонаш кор мекунад. веранда, кухняш ремонт кардагӣ нест. дастурат ҳамашон ҳастад. ду хона дарун ба даруна, веранти калон, қати як хонаи дига ҳаст. нархаш 175 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин, гирду навош маҳкамай фурӯхта мешавад бо нархи 45 000 сомонӣ. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Dom TJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр. як хонагап дар якум ошонаи бинои советӣ, худи дом 4 этажаяй, кирпичнияй. нархаш 250 000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. хона ремонт дорад, агар одам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагӣ, масоҳаташ 35 сотиқ замин мебошад. аз 6 ҳуҷра иборат аст. ду дар хона бо коридораш, верандаш 10 метра, меҳмонхонаш 12 метра мебошад. ду хонаи односкатнӣ, яъне зимистона, ошхона, алохона, баня, гаражи мошин, оғил, ҳоҷатхона, хулас ҳама чиз ҳастак. боз замини калон дорад. нархаш бошад 320 000 сомонӣ. срочна фурӯхта мешавад. соҳибаш барои шаҳрванди Россия шудагиай бояд Россия рава. барои ҳамин хона срочна мефурӯша, бо арзон ҳам мешавад. аз номи канали Dom TJ гап занед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои 4242 WhatsApp, имо доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский, дар маркази ноҳия, яъне районда, дар кӯчае ба номи Исмоили Сомонӣ, пештара кӯчаи Ленин, назди махозаи рақами 29, дар домҳои дуошона. хона дар якум ошона қарор дорад. 3 ҳуҷрага мебошад. боз балконаш, кат ва веран дорад. як кухнӣ ва ҳаммом дорад. ду даромадгоҳ, як дар аз подъезд ва дари дигарӣ аз тарафи балкон мебошад. аммо хона ремонти хуб надорад, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 130 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш барои тамос дар рӯи экранай. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон, кӯчаи Графзавод мебошад. аз роҳи калон тақрибан 1 километр дур аст. масоҳати заминаш 12.4 сотиқ аст. ҳавлӣ дорои як хона, як кухнӣ, туалет, баня мебошад ва як коттеҷи сехонагаи нотайёр ҳам дорад. нархаш 240 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. об, свет ҳаст. марҳамат, аз номи каналмон гап занед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp доранд.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи меҳнат яъне Расвет, дар раҳи Душанбе Бохтарда ҷойгир аст 3 сотиқ замин, 4 дархона, 1 калидор, ошхона, дегдонхона, баня, 2 оғил барои гов, ҳоҷатхона, пеши хона боз мактаб ҳаст, садик, магазин, ҳама чиз ҳаст. Нархаш 100 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Рақамҳои Россия, имо, WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун дар доми 4 этажаи советӣ. Хона дар якум ошонаш ҷойгир аст бо кухняш, 4 ҳуҷрага, ремонти нав, утеплит, пол, стена ҳамаш 100%. Дар маркази шаҳр ҷойгир аст, дар наздикиаш 2 мактаб, ашан яъне ба фикрам би як духтурхона бо маблағи $40,000 савдо мешавад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана. 3 балкон дорад, 1 подвал, марҳамат, свет, оби гарм ҳамаш ҳастак. масоҳати хона 92 метри квадратӣ. Марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. хона бе ремонт мебошад. Коробка ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ болои мясокомбинат. соҳибаш мега ки монтаж, штукатур мекунем, метием. ҳуҷҷатош 100% оформид мешава. каничкаи маршрути 33 вана туалет ҷудо. соҳибаш мега ки нашоти ҳуҷҷатош 100% оформид мешавад. айни ҳол сохтмони бино рафтест, техпаспорт надорад, шартномавия, лекин баъде ки сохтмон буд мешавад, баъд ҳама ҳуҷҷатоша соҳибаш ҳал мекунад. нархи хона 175 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтеппа. як хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. худи дом аз 6 ошона иборат аст. хона бе ремонт мебошад. коробка, бинои нав ва ҷойгир аст дар Дӯстии халқҳо, кӯчаи Дӯстии халқҳо яъне Дружба народов. соҳибаш ҳам дар сеюм, ҳам дар чорум ва ҳам дар панҷум ошона хонаи фурӯшӣ дорад. метавонем ба ҳазур занг занен, савдо кунен. марҳамат. дом техпаспорт шидагиай омада дар номтон оформид мекунем. нархи хона 168 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 2 хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. хона дар Ламанос наздикии мактаби 7 нав таъмир шудагиай 60 квадрат хона аз 2 ҳуҷраи хоб, кухнӣ, хол, туалет, душ, калидор ва тақрибан боз 1 сотихи дига назди замин иборат аст. дигар маълумотҳо бо занги телефонӣ. нархаш 250 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 14-ум ошонаи бинои навастройка. дӯстони азиз, худи дом аз 15 ошона иборат аст. 15-ум ошонаш пентхаусай, хона дар 14-ум ошона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар 112-ум микрорайони шаҳри Душанбе, Испечак 14. хона техпаспорт дорад. нархаш 250 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 2 хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, балконам дорад. занг занен, бо маслиҳат мекунем, мегӯяд соҳибаш. нархаш 190 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар Қайроқуб, шаҳри Хуҷанд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза равормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. то боздид, барори кори шумо дар худо нигаҳботон бошад. дастгирии моро фаромӯш накунед.